ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соҳасти хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем нағзем. Дӯстони азиз, як дита подписчик пурсидагӣ буд ки кафели ваннара чӣ хел тоза кунем. Рости гап ман намедонам чӣ хел тоза мекунан. Ман худам ай магазини Fix Price ана ҳами хели средстваи Home Start мегирам. 10 в одном: плита, унитаз, раковин, ванна, кафел, пол, ҳамаи чира мешува. ҳам микроба, мисол ранги хлор да, ина мисол хлор кардани боше, хлор намекунӣ, аями камакак мерезе. Мисол амо тағораи пол мешуданитона, сателтона кам бисёне. Мисол полотона мешаки, ҳам дезинфексия мешава, ҳам тоза мекуна. Ана баъд ма рости гап чанд қашид нашакидагим ваннара, кафелоша. Барои чӣ? Барои ки ҳамихел навор кунам гуфта нашушта будам, тоза накардам. Баъд ваннаи мо инаҳа иҷара иқашакидам, ба гуфтам ки оли беябур навор кунам, ба мешакам, ба кашна. Ваннаи мо витишка надора, имхе надора. Унаҷара мо худмон ихел чӣ қати намедонам номушия, ҳам хеле қати шикуф кардагие, сирамно намешава. Намихе надора ҳам хеле чизе ки бояд ки ҳавои ванна мисол тоза шава. Барои ҳамоқа мо тез ваннара гӯё ки дарша намепӯшем, фақат ҳуяй потолокшам безеб мешава, сиёҳ мешава, потолокша мешакем. Мисол яталата қати ами средстваи гуфтагим қати. Баъд ана ҳами ҷо амхе сиёҳ мешаванд. И намедонам чияй хай, чӣ хели клеяй чия ки амхе мулоимакай. Ай ҳисоби ҳами мулоимаки ҳами сиёҳако ҳамаш намераванд. Мисол иқаш мерава, иқаш мемона. Амхел мак ҷазир кардам ваннамаки баҳри шумо навор кунам чӣ хел тоза мекунам гуфта. Мисол чӣ хел ҳами средства тоза мекунам. Амхе ай ҳисобе ки чӣ хеле ки гуфтам ваннамон витишка надора ки мисол ҳавош али шава, ай ҳамон ҳисоб ана ҳамихе сиёҳ мешава. Ана ки дӯстони азиз, ҳозир ман иҷара мешакам, барои шумо нишон медиҳам ки чӣ хел мисол ман кафели хонама тоза мекунам. Ваннама ана ҳамихе ина ҳозир результатша мебинем. Сахт мешаки тамом кафел топ тоза. Мора ай кор ҷавоб додан барои 9 май. Хона да будем, иқа уборка кунӣ, хона тоза кунӣ. Ами рости гап ҳамиҷара барои навор кардану чанд қашида буд, қариб 1 моҳ тоза накардам ки навор кунам да, баҳри подписчикҳо навор кунам. Ҳами хел средствара ай магазини Fix Price биёвану ба ёам кафелошуна тоза кунам. Ина чӣ хеле ки мебинем уже маълумай ки иҷараби осон, ягон қинин надора. Чӣ хеле ки гуфтам иҷоҳои сиёҳ ҳамаш тоза намешаванд, лекин хеле тоза мешаванд. Ҳами средстваи гуфтагим зурда. Анам хеле дӯстони азиз, ҳозир насиб куна иншааллоҳ ман ваннара ҳамаша тоза мекунам. Ана иҷои шакидагима ина ба фикрам ки маълума ина ин хеле губка қати шакидам. Ана ки ҳозир мебинем ки чӣ хел шуд. Дӯстони азиз,
шакидам ки иҷара ҳози шакидам, иҷа гӯё ки чирк. Намехел дӯстони азиз. Хай кафели мо сабсафед нест хидиш, амхел светиш зарча хай. Неким намхел на чхеле ки дидесе тоза мешава. Ина маълумай уже хидиш ки сол чхел тоза шуд. Так хидиш кафел зарча. Анам хел дӯстони азиз, ман кафелма тоза мекунам, кафели ванара, плитаи ванара. Плита мегӯям, кафел мегӯям, хай ман кафел мегӯям. Анам хел дӯстони азиз, ина ваннаи причирки мо барои шумо. Ман як моҳ хай ваннара нев солами кафелоша барои шумо шуда нашакидам ки навор кунам гуфта. Анам хел дӯстони азиз, хай ози бо мешакам. Ба ина дидесе иҷа чӣ хел зардай, чиркай, иҷара бинед чӣ хел тоза шуд. Разницаш маълум. Анам хел дӯстони азиз, хай и кафел иҷаш ҳамхел хидаш сиёҳай. Хел ози ман тоза мекунам. Баъд бо гашта навор мекунам баҳри шумо.